як чанд қапас, як та дар та як подписчик мо туҳфа мекунем шуда шавиш. Главный цилиндрный замкиш Ridger. 10 та калибр гап занед ки мо муҳоҷирем. Шумо дар мо мақсад скидкаҳои дига хеле дорем, ба хотири мақсад камтарак ба ғарибӣ кору фаъолият кардан қинда. Противоударный мақсад стекло дора намешканад. Материал шуде, материали ки вообще қат намешава. Вале ки дари Россия бисёр одам ин чиза сарфа намекунад. Не Хайтеко. Хайтеко қариб бисёр моделиш дар витрина мондагӣ нестен, дар Instagram стеклошон ба зебай хром 3 петли дора. Ё ҳамаш гул дора, оригинали якум сорта. Азош дизайнер нав. Инҷа хати сиёҳи матви, 3 петли сиёҳи матви, 180 градус кушода. Медонед ки мақсад ҳама арзонтарин магазини мо дар Тоҷикистон дарои байниҳуҷравимон. Шумо мо мақсад чандин сол шуд қатимон ҳамкорӣ кардем, медонед дарои байниҳуҷравимон чӣ кардем. 86 ба 25, 96 ба 25. Ғавсиш қариб 12-13 сантиметр дидед чанд қадар. Ина одамое ки мехоҳанд ки пажи зинда хизмат кунанд, чӯби тоза Беларус, ё мақсад чиста тахта. Ина дара дизайни нав, ё моделои 2025 даро барои коттедж. Бисёр одамо ҳам чиза мекунанд, нами и дарошам айнан ҳамехеланд. Ойна доранд баъзеш бе ойна, петлиҳои майда, и петлиҳои калонаш. Қариб ина зиёда аз 10-20 модел. Дида ромби кичике ба зебай 6-4 сантиметраи сиёҳ полосараф. Мо худмон замбурак мегӯем шая, мақсад 3D MDF барои дизайнерҳо мода дошидага бисёр ҷоҳода мебинем. Хоша мақсад чӣ намуди даркора заказ мекунем барои коттеҷо. Моделои наван лента доранд, шона доранд. Баъд дар бораи ҳамин даро қариб качествои дари российский шуд, қариб абсолютно ҳамаш яхе мешавад. Кадом ида кадом моделиш маъқула, нархҳои офтоби ҳама хайтек дора, неоклассик дора ин тарафам. Ин даро як бор обши гиреша 220. Бисёр одамо дар танқисӣ мекашанд ай дарои 220 талшинашона бигирина. MDF қабати ки дар тори оҳан клешидагай бе ғарзи MDF бе қариб як ваҷаҳи дига фаҳмӣ дора. Олами дарҳо. Салому алейкум бардаро. Ин дари навбати мо гарда муар 8 мм ном дора. Дар тамоми пагода мутобиқат мекунад. 2 петли дора. Петлиоша де сварка надора ай тарафи берун. 180 градус кушода мешавад. Главный цилиндрный замкиш Ridger ай. Баъд дастаҳошо чизош бисёр ва хром мебиёд, баъзан вақт ручкаи сиёҳ қати мебиёд. Мақсад иваз карда мешавад ҳар дафъ. қисми даруниш ин светош чёрная пантера ай тарафи дурунай. Шумо мебинед ки ҳама дизайни ба зеб ами 2024-2025 квадратни чиз дора. Ай тарафи дурунам ҳамихе зашолка дора, хилфи болои Ridger дора, сердечка дора. Инҷа даста мешавад. Даста баъзан вақт хром мебиёд, баъзан вақт сиёҳи матви. Вобаста ба дизайнери ҳамон одамои 8 мм ва қабати болоиш чизаш порошкови ай. Дар ҳама хунукидам, гармидам, мақсад тобовар ай. Яке аз хит продажа дарои мо ҳамин ай. Нархиш 2400 сомон. Дигим дар иам дар гарда 8 мм ном дора. Иам порошкови сирхчая автомобилния краскаш. 2 петли дора, 180 градус кушода мешавад. Глазок, даста, ҷои қилф ҳама чизош сердечкаш хром ай светош. Ина тарзи кушода шавиш. Главный цилиндрный замкиш Ridger. 10 та кали дора, 5 та боло, 5 та поён. Сердечкаи мобайн дора. Ина қисми дарунишам хром ай. MDF резервони белли ясен чӣ дора. Материали MDF аз тарафи дуран. 2 қабат резин дора. Размерошон дари беруна 3 намуд размер мешавад. Бисёр одамо мепурсанд, дар ҳамин бора мегем, бо саволшона метиҳам. Бинед дар худаш дари кушода мешудагиш 86, яъне 80 ба 2 ай. хоб и дар проёми 90 ба 2 10 медора. Барои чӣ 90 ба 2 10 медора? Барое ки ин худаш дари кушода шавиша бе ғарзи корпусша. корпусш аз тарафи дурун ҳисоб карда мешавад ё обналичка. Яъне ки мо корпус ай тарафи дурун ҳисоб мекунем. Я бор ҳамин тараф нишонтир камера. Бинед бародаро, дида қисми даруниша материалша де материали ки вообще қат намешавад. Барое ки дари Россия бисёр одам ин чиза сарфа намеравад. ин 3 соли Россия дар тарзи чиз сваркаҳоша бинед чӣ хеле паёша мақсад бақуввати оҳана бинед, бақуввати материалш чӣ хеле. Ина ғавсиш ин қадар ай. мақсад аз ин иҷа ҳисоб мекунад. Айҷа
то ба он паратрайома ҳисоб мекунанд 86 ба 25 размери дарояй бине чанд размер мешаванд ҳами даро 86 ба 25 96 ба 25 яъне ки ин даро ду размер мешавад дар ки диққабата кишид аз дигар моделҳо ҳаста ва ё размерҳошон 1:20 ба 25 мешаванд ё ки 1:30 ба 2:20 мешаванд мақсад яъне ки размерҳои ва ё ҳам определёниянд ҳар гуна размере ки одамо дар кор бошад хеле дар вуҷуд надорад фақат дари тоҷикӣ мешавад ин даро дари тайёр кардагӣ мақсад аз Русия мебиёянд дарои российскиам бё сеюм даро мегем сеюм дар айнан ҳамун дари якуме ки нишон додем беруниш порошковияй главный цилиндрный замокш иам риҷерай дута қилф дора 180 градус кушода мешавад қисми даруниш бели ясен МДФ зашолкош хром ина зашолка ина сердечкош 10 та калид боло 10 та калид поён яъне ки ду қилф яз зашолка даста защити ба бисёрш ина дополнительный защита қафо дора мақсад бисёрш ина як та ай болояй ина нишон та инҷа ина дополнительный защита як та дига аз тарафи поён ина дополнительный защита ҳангоми мақсад ягон безопаснигии хона касе мақсад дар аён кӯкуна дар чапа намешавад вай худаш хича мекапа ҳо безопасностиш зури бада инаи дар бародар дари ёшкар ном дора видяш круглияй иам калитош 10 та боло 5 та боло 5 та поён иҷаш мақсад ручкаш хром глазок хром ду та петли дора порошкови краска размерош 86 ба 25 96 ба 25 ду та петли дора 180 градус кушода мешавад қисми даруниш МДФ квадрат дида чӣ базе ба рисункаш МДФ квадрат глазокаш хром аз тарафи дарун қисмҳои замока даруниш хром главный цилиндрный замокаш каратай ина як зашолка дора даста қилфи поёнӣ қилфи болоӣ 10 та калид дора 5 та боло 5 та поён ду қабат резин дора размерашон 86 ба 25 96 ба 25 ду размер имна барои одамои ҳавли павлида мегиранд беҳтарин дарай ин ай дараш сарская зеркалая ни сантиметраш мақсад бориктара иш назар ба ваёя противоударный мақсад стекло дора намешкана главный цилиндрный замок риҷерай 5 та калид боло 5 та калид поён зашолка даста қисми даруниш хром светаш ду қабат резин дора аз тарафи дарунам датанаи дарам маҳкам шавиш ранги дари мерседес маҳкам мешавад аи ду намудай берунаш масалан никел дора аст беникел аст беникелай автомобилни краска ду та петли дора 180 градус дар кушода мешавад размерошон 86 ба 25 бо 96 ба 25 ду размер дорам яке аз беҳтарин дарҳое ки дарунаш оина дорай оинадор мақсад ҳама вақт соҳибхонада эконом мешавад ба хотири оина намехарад ин ай дар рисункаи нав буромадага ин қисми даруниш диде дига хелай ин мақсад ай фирмаи российский нестай мақсад пешакӣ гӯям ки клиентҳо чӣ нашаванда мақсад ин дига фирмая ё мақсад нишон додагии мо дига фирма рисункаш хати дарозай сирх дизайнерскадага ина се та петли дора 180 градус кушода мешавад қисми дарунишам дидем ия қилф калитош аз тарафи берун матви сиёҳ мебиёяд ё бисӯрш МДФ даруниш сафедай ин дар 2900 сомон размерошон 86 ба 25 96 ба 25 ин аям ҳамин фирмаяй ҳозир ма 4 та дари 3 та дари нишон метем да шумо мақсад ин дига фирмоян мақсада бо инаиш инай дар никел дора қариб 6 та никел дора никелошам ба зебай хром се петли дора ина қисми дарунаш мақсад ина қисми дарунаш ина қилфош иам ҳам чанд та дора хром МДФ дарунаш сафед дарое ки ҳозир одамо мезананд па дизайнери одамо мо дар ҷудо мекунем метиҳем мақсад вибрат мекунем чтобы дар дизайнери ҳавои тоғри гирад дизайни хонашон қаддем ин дарам 2900 сомон ин сеюм дар ин шадиди дизайнер шелай се та боло се та поён никел дора рисункаш се та петли дора қилфуш калитош ҳамаш хром ина қисми дарнаш иам калитош ҳамихе 5 та боло калид дора 5 та поён калид дора сердечка дора ина оинаш иам ударния оинаш иам дари мақсад 2900 сомон иам 2900 сомон бародар далши мерем ин ай дари чӣ ном дора
номаш чия ина дар нова серебро бародаро берунаш автомобилни краска дута петли дора 180 градус кушода мешавад қилфои берунаш хром глазок хром қисми дарунаш ина бетон главни силиндрни замокаш риҷер на қисми дарунаш се ранг дора бетон дора сафед дора венга се светаи ҳам барои хонаҳои ҳавлӣ ҳам барои балоношиёно нархаш 2400 сомон яке аз хадавои моделҳои мо мақсад диде 4 рисунка дора рисункаи кашидагиш краскас порошкови автомобилни сирхча барои сирхча барои ҳамин офтобу мақсад барф борон мутобиқат мекунад ин чизо ин қилф калитош аз тарафи берун хром глазок хром главни силиндрни замокаш карата на қисми даруниш венга диққабад резин дора дополнительни защитни дора бале дополнительни защитни дора не хром қилфои даруниш равсишам 7 сантиметр металлшам ё металлшам дабораи металлшам бидем металлшам не чиқа бақуввата чиста автомобилни краска дари расискена равсиш ин қадара бисёр давом меяд ки бо як бор ай пеш бидем ай пеш дида надора чизе аст реально мо даборааш гап задистем ин ай дари табак ном дора иш порошкови ай дута петли дора 180 градус кушода мешавад қилфи берунаш хром ин иш хром ина главни силиндрни замокаш карат ина қисми даруниш бели ясена сафед иам се свет дора ҳар се светош кабуча дора баъд сиёҳ дора се свет дора иам ҳама рангошон ҳаста тарзи маҳкамшавиша дики чиқа чотки маҳкам меша диққабад резин размерошон 86 ба 25 96 ба 25 нархи ҳарди ҳамин даро 2900 сомония 2900 сомон ина ин дар никелдора ё никелдор меган дарои никелдор ки ҳама хадавои бисёр одамода маъқулай ё 4-5 та никел аз тарафи берун доранд глазокшон хромай қилфи калитошон хромай петлиёшон сиёҳи матвианд ду намуд петли дора ё порошкови худчанд ина тарзи кушодашавиш бародар чорники парис айнаи чорники парис ай ҳама модели хадавояй мақсад барои хонаҳо иам нархаш ҳамихел 2900 сомон ина тарзи маҳкамшавиш иам ҳамин намудай иам ҳамин никелдоре ки нишон додам автомобил нишаи ҳар се ҳамин як чиз як материал фақат қисмҳои даруниш дигар мешаванд иш автомобилниай краскаш глазокш айбарай қилфу калитош хром ду петли дора 180 градус кушода мешавад ин оина аз тарафи даруниш оина қисми даруниш венгау сафеди намуд дора противоударни оина дора 10 та калид главни силиндри замокаш каратай ина 5 та поён калид дора 5 та боло диққабад резин дора ина тарзи пӯшиданаш дари мерседес бори маҳкам мешавад 86 ба 25 96 ба 25 ана и дараш иам ҳамихе автомобилниай 4-5 та никел ай беруниш дора глазокш хром дастав қилф хром ду петли дора ина қисми дарунаш ина қисми дарунаш главни силиндри замокаш карат ин мдфи бели велюр меган ира иш велюрай ози дизайнердаги хона бисёршам хеле байниҳуҷравишона мезанад диққабад резин дора мақсад тарзи пӯшиданашам бине чиқа чотки маҳкам мешавад бе овоз 86 ба 25 96 ба 25 ду размер дора ҳозир мо дарои оҳание ки бе мдф антарошон барои ҳам ҳавлӣ ҳам барои баландошиёно мақсад даборааш маълумот додем акози дарои мдф дабораашон маълумот медиҳем дари молди мдф дора фрезовни мдф датори оҳан часпидагиай ина калитош 5 та боло 5 та боён калит дора қилфош қати глазокш дизайнери нав инҷа хати сиёҳи матви се петли сиёҳи матви 180 градус кушода мешавад қисми даруниш инаиай главни силиндри замокаш болатай бои уже дар ҳамон қадар мдф сериозӣ шуд чизошам сериозӣ меша қилфошам ина дизайни қисми дарунаш мдф аз тарафи дарунам ҳама чизои замокаш матви чорня глазокшам матви чорня дополнительни защита ақафош дора ё мдф бисёр се қабат резин дора барои ҳам вазбин будан ҳам шумализатсияша мошини бад шудагиай баъд маҳкамшавӣ шава ин дари мерседес маҳкам мешавад бе овоз ин ай дарам дари зурай ай мақсад кам мондагиай дига светоша падзакас мақсад қабул мекунем мақсад бисёр одамо барои дом меган барои объектҳо меган мақсад ҳама вақт заказ қабул мекунем
میدونه که مقصد اهم ارزان ترین مغازه ما در تاجیکستان اینه. از قسم درونش قسم بیرونش همین دیزاین چند نمودش هست، سه نمود پتلی، طرز هوی کردنش از طرف چپ از طرف راست هم نمودش هست. главный цилиндр замок шкале قسم درونش اینا سیاهی матовый یعنی که MDF сплошной قلف کلیتاش матовый سیاه سه قبض رزین размерой июям 86 ба 25 96 ба 25 ин дар 4,5 ин дар 7,5 ин дар дизайни беруниш кабуча MDF фрезований дар тори оҳан часпидагӣ заводаи заводской قلف کلیتاش матовый سیاه سه تا پتلی داره размерشون 86 ба 25 96 ба 25 برای هم آدمایی که مثلا برای خودشون میگن برای دام پامو میگیرن ببینید چه دیزاینری بازیبه این قسم گلام سیلیندر نظامش کله دو قبض رزین ایجا داره قبض دیگه در کفوش داره سه قبض رزین غوصش قریب 12 13 سانتی متر دیدید چند قدره وزنش وزنه یک قسم آینه تجاوزداری از طرف درون داره این فرش دیزاینش خط خط شده نه در 5600 تومان در این روسیه چیست заводской سیسون روسیه این در دیزاین نو یاد مدل 2025 رسونکا شده چکلیش دیگه необычный рисунка мобайна шишаи 3-4 сантиметра сиёҳ сара деревяни абаничкош чорни дарунаш фрезований MDF қат кардаган қилфҳои беруниш матви сиёҳ глазок шайбар матви сиёҳ ина тарзи кушода шавиш главный цилиндр замокаш кале ду қабат резина иҷа дора қабат аз қафо дора 10 та калид зашока қисмо аз тарафи дарунаш диде MDF матви сиёҳ қати противоударни прочностиш беҳад бақувват дорад дар ин мошинаи дар истеҳсоли русияи яке аз беҳтарини дароянд модели нав размерашон 86 ба 25 96 ба 25 ина ям модели навшай ям бо дида ин нав бо модели охирон ҳам гӯя мешавад ва хатои MDF сиёҳ қати отдельно атори MDF фрезованӣ бо отдельно часпондагани чиза чорни чоркунҷа матви сиёҳ 10 та калид дора 5 та бо 5 та поён ина қисми дарунаш главный цилиндр замокаш кале ду қабат резина азҷа қабат дига дар танаи корпус аз тарафи дилан шонаи сафед MDF сар додага фрезованӣ шонаи сафед глазок даста қулф ҳама чизош матви сиёҳ ғавсишам 13-14 сантиметр қариб ҳар ин даро 5600 сомон мешаванд дар истеҳсоли русия яке аз беҳтарин фирмаҳои российскиам ин даро бародаро даро барои коттедж бисёр одамо ҳам чиза мекунанд намеёванд дар ҳар ҷо барои ки дар россия коттедж бисёр фирмаҳо намебиёнд аз ҳисоби қимат буданаш ин даро бинე қариб ки ҳами нархи тоҷикӣ ҳисоб мешавад масъуле ки меҳнаташ бисёр ибада қариб як ваҷаб фаҳмӣ дора размерашон 1.20 ба 2.10 1.20 ба 2.20 бо баъзанаш 1.30 ба 2.20 ҳардашам як размера рисункаҳошон дигара ҳардаш истеҳсоли русия ҳардаш бақувват дар барои коттеҷаниё масад нархошонам кадоми дадаркора ба чӣ хотир нархҳо ё арзону қимат мешавад мо гуфтем ку инстаграма мемонем инстаграм мақсад акси сар метиҳем нархҳо арзон меша қимат мешавад кадоми мақсад дар хара чиза ҳама вақт моро таъқиб дар инстаграм кунам мақсада ба хотири мо дар ютуб ҳар дафъа наметавонем нархҳоро алиш карда ба ҳамин хотир инстаграма мо дар охири видео менам дар бораи ҳама чизаш бале дар бораи ҳамаи даро маълумот ва нархҳошон қати ҳастанд мақсад пешкаши шумо мекунем ин айдар дари табак ном дора размерош 86 ба 25 96 ба 25 қилф калитош хром мебиёяд баъзан вақт дасташ матви сиёҳ мебиёяд баъзан одамо мехоҳанд намечаспонанд ин иш глазокшам ҳамин хела хрома қисми даруниш 7 сантиметр главный цилиндр замокаш карат аз тарафи дарун дида рисункаш чӣ қадar зебо любой қолин парда абой любой хонада мезебаӣ ёзи мақсад торика ба ҳамон хат хели светиш хача нишон надодааст агар не светиш слишком базеби бада ду қабат резин дора прочно маҳкамшавишам мақсад дари мошини айда 86 ба 25 96 ба 25 2900 сомон ин ай дари модели наваям оҳанияи торуш се қабат петли дора петлиёша дида бени сварка надора аз тарафи аз қисми дарунӣ белини главный цилиндри замокаш хром глазокаш хром 180 градус кушода мешавад ина ғавсиш қариби неми қадар ду намуд қилф дора ина қисми даруниш
зарча як свети базе бихшвай қисми даруниш иам 2900 сомона се қабат резин дора и дар сереброи 9 сантиметра ном дора зеркала противоударное стекло бо ин моделои наво дида хеле рисункаи главный цилиндр замокаш бо дига хе сери матвиян ё моделои наван ём се қабат резин доранд шумализатсияшон мошнияй да ҳама пагода тобоварам барои гармӣ хинаки краскашон автомобилни тарзи пӯшиданаш дари мерседес бори маҳкам мешавад 86 ба 25 96 ба 25 сета петли дора 180 градус кушода мешавад нархи идар 3500 сомон ин идар дари парашкови сирхшай иам сета петли дора размерашон 86 ба 25 96 ба 25 қисми берунашон хромай глазокшон ин тарзи кушодашавиш 10 та калид дора главный цилиндри замокаш карат қафои аз тарафи дарунам хром не венга свети аз тарафи дарунаш молочный сиёҳ венга светиш иам се қабат резин дора размерашон 86 ба 25 96 ба 25 3500 сомон ин ай дардари троярон дора шудашавиш ғавсиш қариб 12-13 сантиметр се қабат резин дополнительный защита дора қафош аз қисми дарунаш ойнадоршам ҳаст бе ойнашам ҳаст и дари бежвиша қисми дарунаш бежва ғавсиш я қариб 12-13 сантиметр қисми дарунаш светиш кале қилфуш размерашон 86 ба 25 96 ба 25 иам 3500 сомон ин ай дар бародар ай ҳама дари мдф халавои ҳамин дарай 86 ба 25 96 ба 25 чизи тараф оҳанои қилфи болои тарафи аз тарафи берун мдф фрезония сета петли дора матви сиё петлиош глазокш петли вай матви сиё 10 та калид дора поину боло ина қисми даруниш главный цилиндри замокш кале аз тарафи дарунаш мдф фрезони сафеда ойнадоршам ҳаст противоударный ойна дора ё слишком дизайнерски базебан ғавси 13-14 сантиметр қариб ина маҳкамшавиш қисми баринаш кабуча шишаи 3-4 сантиметри сиёҳ полоса рафтага и дарошам айнан ҳамин хеланд ойна дорам баъзеш бе ойна вақте ки дар бораи дарои мдф гап задам қариб ҳама намудаш сохтш яхела мешавад фақат мдфшон дигар мешавад безопасность ва дополнительный безопасностшон мақсад сохти дарунаи оҳаншон яхелаи ҳамаш қариб мдф доро фақат қисми мдф дарунаву берунашон дигар мешавад тамом дизайнаш дигар мешавад ана ручкои стимул петлёи стимул қулф ручкои петлёи стимул оригиналан мақсад ду намуд петли ҳаст ҳуз даиҷа мақсад мондагӣ нестем чиша петлёи майда и петлёи калонаш қариб ина зиёда аз 10-20 модел ручкая ина бародаро мдф ромбик дида ромбикчика базеба шишаи 3-4 сантиметри сиёҳ полоса рафтага инҷаш матви сиёҳ қисми глазоку ручка пучаш ҳамаш чорни матви размерашон 86 ба 25 96 ба 25 я қисми дарунаш главный цилиндри замокш кале аз тарафи дарун ойна противоударный се қабат резин дора 5600 сомон 5600 российский бисёр одам ҳамеша сарфа намера вақте ки дида ки нарх серьёз мешид значит российский ана ай дараш мо замбурак мегӯем я мақсад 3D mdf ном дора иам ҳамин глам ва қилфу калитош сиёҳи матви глазок сиёҳи матви сета петли матви сиёҳ дора 180 градус кушода мешавад ғавсиш 12-13 сантиметр се қабат резин дора главный цилиндри замокш кале ина қисми дарунаш ним ойна рафтага полоса ва дизайнерски полоса кардагаша нархи иам 5600 сомон ина идар мдф люксор иам барои дизайнерҳо мода дашидага бисёр ҷоҳода мебинем мақсад полосаи шонаи кашидаги шонаи поён як тараф деревяни даставу қилфу замок ҳама чизаш аз тарафи берун матви сиёҳ сета петли дора 180 градус кушода мешавад главный цилиндри замокш кале се қабат резин дора қисми дарунаш ойнадор дора хеле нишон додем противоударный бе ойна дора иам 5600 сомон доставка установка дар шаҳр бесум ин дарода баъзаро бисёрш мақсад кош отдельния мо худмо барои дизайнерӣ мондагем барои мақсад хеле клиент мехоҳад ҳам хел заказ кардан хоша мақсад чӣ намуди даркора заказ мекунем барои
катеҷо барои хонҳое ки классика ремонт мекунанд. Инаи 4-5 намуд классика бисёр дорем. Мо дар инстаграммо мепартоем. ҷо надорем ба ҳамон хотир дар инҷа ҷо карда наметонем ша. Бинед бардоро. Рисункҳои ё ҳамашон гулдоранд. Гулдорои классикаҳои оригиналанака. Фақат инаи 1450 сомона, а дигаро ҳамаш 1180 сомонӣ мешава. И дигар намудаи рисункаш. Ё эмалан и бо дизайнерс кардаган, яъне ки ида бо меҳнат кардаган. Идар дигара 1450 ё ҳамаш дигар 1180 сомон мешаванд. Ё ҳамаш гулдори оригинали якум сортанд. Отдельно бо кошт хоҳам мақсад касе кошт заказ мекунад, дизайни худшон кошт мекунем шуна бо обналичкаҳошон кубик мекунем отдельно. ин нархе ки ман гуфтаам, дар ин нарх фақат обналичкаҳошон дохил меша, коробкаҳошон тамом. Обналичка ҳарфи П дора, коробка ҳарфи П дора, худаш 1180 сомон. Ини замок отдельно, ҳама вақт замок отдельно мақсад. Замок мақсад ҳаст 35 сомон, ҳаст 120 сомон. Чили кам одам хоҳад, чини зур тавоноиш ҳам хеле қилф петли мезанад. Бо якчанд модели дигар дорем ки дар Instagram партофтагем. Обязательно кадоме ки мақсад олами дарҳояй, олами дарҳо. Instagram оз бо дар охири вай Instagram ҳам мемонем ки одамо ҳама вақт подписатсия кунанд, моро пайгирӣ кунанд, мақсад бина нархҳои скидка ва арзону ҳамаша нархҳо ки алиш меша дар Instagram мо мепартоем. Инаи бародаро дарои байниҳуҷравимон шумо мо мақсад чандин сол шуд қатимон ҳамкорӣ кардем, медонем дарои байниҳуҷравимон чӣ хеле. Инаи дари молочни сиёҳ нархошон мақсад 1450 сомон. Рисункаи бернишон нав баромад, багети даруна меган я, яъне ки багет тарафи дурун рисунка шудагай 1450 сомон. Дидед қисми дарунаш чӣ базеба матвия, молочни матвия. Духонага 1450 сомон. Анаи дар 1600 сомон дари багети буромадагӣ. Багето шудади қариб чанд сантиметр, и багет чанд намуд мешава. Ҳаста багето 1 сантиметр буромадагӣ, 2 сантиметр буромадагӣ. И багето ди қариб чанд сантиметр буромадагӣ 1600 сомон. Ҳо фарқ мекунад. Бисёр ба ҳамин чиза сарфа намерава. Багетшон инаи хоначаш майдая, бо ҳаста хоначаш калон. Ни матви сафедан, краскаи эмал доранд. Анаи дар 1550 сомон и бисёр одамо дар маъқули бадай. Рисункашам баъзе дизайнерскишам баъзе ду қабата чизи рахои сиёҳ дора, як қабата шиша дора сиёҳ. Ин ду намуд, се намуд мешава. Светош ҳама рангош ҳаста. Қариб 3-4 свет дора 1550 сомон. Анаи дар 1200 сомон. Ин MDF ни кунҷоша даган 3D кадаган, ни обични краскаи. Ни 1200 сомона, ин ду се свет дора. Рисункаш дигар намудай. Ин қисмҳои боловиш, қисми поёнаш дар пашта ҳамаш як материал мешаванд, як MDF мешавад, фақат баъзан вақт дизайнаш мебуроя, аз ҳисоби багетш мебуроя, ки багетш медор нархош вобаста мешавад тамом. Анаи дар. Ини дарам 1200 сомонай. И духона дора, и сехонагая. Ин краскашам хеле необычная пеш бия, бо краскаша сиём. Чекала. Необычный хеле блеск боримета, мат як аҷоибай. Ни сехонагашай. Ям 1200 сомон. Анаишам духонагай, рисункаи иш камтарак багетш дурун бисёртар дора, и камтар даромадагай. Анаиш 1200 сомон наиш. Ям ҳам базеби хушвай духонача дора. Хоначаи бо боли мени болотарай, фрезовниш камтарай я мақсад 1200 сомонай. Анаи дар. Ини дар 1450 сомон шонадор, аян ду се намуд мешава. Бисёр одамо ҳам сарфа намера. И чанд қай ки ами чиқри фрезерш дурунтар дарома, нархошам ҳар хел мешава. Яхелиш буромадагай набаро. Ям шонадорай. Дарои шонадори духонага шонадорай 1450 сомон. Ини дар 1400 сомон серии сафед молочин ду намуд дора. И фрезонаш бо берун буромадагай. Ям дари хушрувай қариб 3-4 сантиметр паҳмӣ дора. Қариб ҳар хел мешаванд, килошон вазбину сабук ҳар хел мешаванд. И оригинали российскишай. Инаи бародаро моделҳои наван лента доранд, шонадор ҳастанд. Диде лентаҳошон голд мешаванд, лентаҳошон сиёҳ мешаванд. 4 моделай 1450 сомонӣ. Дарои базеби ғавси российска, истеҳсоли российский. Ҳар чораш 1450. Дизайн лентаҳои голдам доранд, лентаҳои сиёҳам доранд. Инаи дар де ранги дари чӯбия оригинал, ранги дари чӯби нест, чӯби тоза хеле намеша, дизайнерский проварда наметавонанд. Бинед лепкош буромадагия
1950 сомон. Ойнадораш 2050 сомон. мақсад дадарашон абналичка ҳарфи п, коробка ҳарфи п мегӯяд. мақсад бо одамое ки мақсад бисёр мегиранд бо оптови нархи даваё. мақсад мо завис аз количество одамо мегем да баъзан вақт нархумона гап мезанем одамо мегӯянд ки як дона мегирем. мо як дона расоб гирифтагӣ нестем. ба ҳамин хотир кадоми мақсад бисёртар мегирад нархои арзон қатӣ бо метем скидка мекунад асобина бо муҳоҷиро. бародаро инаи моделиш модели навай фигурашон навай 1450 сомонай шишадораш 1550 сомон се све дора. баъд дар бораи ҳамин даро қариб качествои дари российский шед қариб абсолютно ҳамаш яхе мешавад. ғафсишон гуфтам ки фақат қисмҳои дарина дуромаду буромади ҳамун фигураш лепкашон чӣ хеле дуромада буромадаги нархошон дар ҳаваи мақсад чӣ мекунад. биём дар бораи дара нишон метиҳем. инаи гулдорай размерошон ҳамашон дари байниҳуҷравӣ 40 ба 2 мешавад, 60 ба 2, 70 ба 2, 80 ба 2. қариб бисёр ҳамин даро пафтор мешавад. дар борашон мақсад нархошон кадоми даркора мақсад мепурсанд моя мо нархошон мегем. барои чӣ? мо ҳозир ҳам видео кардем ки одамо бинанд ки ҳам даро ҳастай тамом. нашод нарх пархеш дар инстаграм мо менависем. мо нархои ҳама дара қариб дар бораи дар шумо маълумот метиҳем. кадом дар чӣ хелия не рисунка аз тарафи дарунаш буромадаги сплашнои сафеди дароз дора ка. ана инаш мақсад молочный хеле зарчаи. Обычный молочный мешавад, светочный обычный. молочный зарчаи. фақат шумо съёмка кунед. мақсад нархошон пафтор ба пафтор омадан мегирам ки кадоми дар кадом моделиш маъқула нархои оптови аҳам арзон. бисёр мақсад подписчикои Asl TV нарх теҷӣ медонанд ки аҳам арзонтарин дар Тоҷикистон дар магазини мо аст. бин якаҷон. ин дароде рисункаи неоклассик дора. мақсад хайтек. ини бо нав буромадагиш мақсад свеча бин необычный бадай светаш. аям ҳаста. ҳама размерошон. иям ҳаста. фигураи нав буромадагиям. И гуфтам такун дарое ки 1450 сомон мақсад 1850, 1650, 1200, 1100, 1200 ҳама нарх дар любой нарх дар любой хидар дорем. инаи хайтеко. хайтеко қариб бисёр моделиш дар витрина мондагӣ нест. дар инстаграм партофтагим ҳама вақт инстаграм дуромада тамошо кунед. хайтеко мақсад кадоми бисёр мегирад дига нарха мақсад як кадета мегирад дига нарха. нарх ҳозираш нархаш аз 680 то 850 сомон аст. нархошон ҳар хела хайтеко. бинед 4-5 моделиш дар ҷай бисёр моделашон мо дар инстаграм мепартоем. ин тарафам ҳамин хел хайтек дора, неоклассик дора ин тарафам. иём нархошон 1200 сом, 1400 сом, 1600 сом ҳамин хел нархоям. мақсад кадом одам дар кадом моделиш ки маъқула ҳамон нархи арзон қатӣ чӣ кадом метиҳем шумо. ана одамое ки мехоҳанд ки пожизненда хизмат кунанд чӯби тоза белорусский, чӯби тоза белорусский на ё мешаванд. ё чӯби тоза белорусский ам. ё мақсад чиста тахтаан ё 1550 сомон ам. я мақсад хизматкунанда дарои айда дарое ки хизмат мекунам всю жизнь. дарои ҳама 5-6 рисунка дора. ин рисункаошон аз съёмка ка светчон лакировняй тоза дали чӯби тоза дари бақуввати белорусский ам ё. инаи даро як бор обши гирашад 220 ам. бисёр одамо дар танқисӣ мекашанд ай дарои 220 ин мода ҳаста бисёрш дарои 220 шишадорш бешишаш мақсад 1550 сар мешаванд то 2500 сомон аст. қимат ҳам нестанд. дарои 220 қадошро дизайни баъзеби шаби инаиш мақсад шонадори дароз лепкаи ва лентаи гол дора. иям шишадорш лентаи гол дора. инаи резина дора я резина дора. иям мақсад матвия як свети необычный дора. иям инаи лепка барои одамое ки хонашона классика ремонт кардагианд лепкаш буромадаги ай дари 220 ам ё. инаи шонаи зарча ай. инаишам шонаи гулдор ай. ана ки дар бораи ҳамин маълумотем. размери дарои байниҳуҷравӣ любой таш дар любой ҷо любой хидаре ки мегире байниҳуҷравӣ размерош стандарт 40 ба 2 мешавад, 40 ба 220 мешавад. 40 60 ба 2 мешавад, 60 ба 220 мешавад. 70 ба 2 мешавад, 70 ба 220 мешавад. 80 ба 2 мешавад, 80 ба 220. дигар размер вуҷуд надорад. бисёр одамо мақсад дар бораи дигар 90 мешавад ки баъзан вақт мешавад. хеле
аз 1000 та фирмаи Россия як так дуташ дари 90 меброра. Бисёр основной дараш дари 90 намеброра. И дарои 220. Кадомиш да касе маъқул меша мақсад да Инстаграми мо дура нависа, да WhatsApp мо дура нависа. Нархи дастрас қати мақсад як чи нархи скидка када метем. Асоби намуда бисёр муҳоҷиро менависанд. Муҳоҷиро ҳангоме ки мо қати тамос биромада нависа ки мо муҳоҷирем, барои шумо бо нархҳои каме скидка мекунем. Барое ки мо шуморо қадр мекунем да ғарибӣ. Бародаро аз шумо як хоҳиш. Бародарое ки бисёр сол шуд қати мо ҳамкорӣ мекунанд, мақсад чӣ мекунанд? Як чиз дар бораш гап мезанем, бо пафтор ҳамон саволо дар мо метиҳанд. Бинем мо дар бораи чӣ гап заданем. Ҳамин дар роя вақте ки мо сёмка мекунем, реклама мекунем, мебарад айбайн чанд сол мегзара, ютуба тамошо мекунанд, бо гашта ҳамон нарх қати савол метиҳанд. Баъзан чизо 4 сол пеш будагиай. Мақсад ӯ магазино маҳкам шудагиай, чӣ шудагиай, савол метиҳанд ки ҳамун дар ҳаста ё ки мақсад ҳамун дара нархша, мақсад дар видео дидем дига нарха, ҳозир дига нарха. Бинем бародаро, ҳамин дар ҳеҷ дида надорад. Бисёрш мехоҳанд харанд, меянд ки мо ягон одаме надорем биёяд ҳамун дара бина. Шарт нест одам доштан. Мо чандин сол шуд одамо қати кор мекунем. Мақсад бине ҳамин дар ина материалаш 1/6, 1/8, 1/4 чанд намуде ки бишава, бине талшина металлада қад намеша даже. Ина ғавсиш, ина сохти сёмка кадагиш, тарзи бине гӯишавӣ, маҳкамшавиш, ин дига ниёз ба ягон диданам надорад. Дар қимат меша, арзон меша, ба меянд ки мақсад мо мегирифтем нархҳо дига хешида. Айба ина талшинашон. Талшинашона бигина. Ина 12-13 сантиметр қариб талшинаш. Ва инаиш бине. Бои дига дар 10 сантиметр, бои дига намучай. Сохти сохтша бине чхелия. Материал ай ҷош намеҷима материалаш. Материалаш ба хубати шавид. Дар ҳақиқатан дар рои мо дар масъалаи материалаш номер 1 ай. Ҳам ба нархшам арзона, ҳам материалаш арзанда ай. Ина MDF қабати ки дар тори оҳан клешидаги ай. Беғарзи MDF бе қариб як ваҷаи дига фаҳмӣ дора. Мақсад ҳамин ниёз ай пеш дидан ҳеҷ чиза надора. Бина тарзи ҳӯйкуниш, вазбина я мақсад я дисе кас мебаъдора. Дар ин вазбин на дар бораи ҳама чизи ҳамин дар маълумот дорем. Дополнительная защита сета дора мақсад барои безопасности, мақсад ҷой макон. Ина ҳасташа сёмка ка дополнительный чизоша защитаоша. Дар ҳолати петлия бирданча бирдан дар чапа намеша, намерафт, ай ҷош намеҷума мақсад. Ина тарзи маҳкамшавиш, ранги дари Мерседес маҳкам мешава мақсад. Бисёр одам мегӯяд мо ай Россия мебием ё ки ягон ҷои дига мебием, то мебием мебинем, ӯ дар дига тамом мешавад, дига ӯ дар пафтор намебиёяд. Ё ки айбан чанд сол уже гузаштагӣ ай. Ба ҳамин хотир бародаро ба дили пур шумо метавонед кадом даре ки маҳқулитона, кадом дари маҳқулитона мо дар закасте мо ягон кас сум намегирем. Мо ягон кас сум намегирем. Ҳамин дара мегирем, кадом даре ки маҳқул мекунад, мақсад таксиша равон мекунад ё ки дарини шаҳри Душанбе боша, мо дара равон мекунем, мебаранд, аввал дара мебинанд хонандиҳошон ё ки худаш касе ки боша, худаш мебинад дар ҳақиқатан ҳамун даре ки мо гуфтагиа, мо таъриф кардагиа, мақсад ба зебиш ҳамун ба зеба, баъд метавонад ки пулча пардохт кунад. Мақсад то дара набина пулча пардохт накунад. Пага мақсад дил пуриштоби дар ҳамун даре ки мо гуфтагӣ боша, метавонад ба пулча пардохт кунад. Даруни шаҳри Душанбе мо дара равон мекунем, дом боша таги падестион бурдан қабул кунанд, ҳавлӣ боша пушти даршон мебаранд. Дар ҳақиқатан дара мекушанд, проверка мекунанд, мақсад задагӣ набоша, хӯршидагӣ набоша, дар ҳақиқатан дари мо таъриф кардагӣ меарзад, баъд буроварда сумша метиҳанд, тамом, дара қабул мекунанд. Рок номеромон ҳамон дар таи экран мемонем, кадоми дар чӣ намуди даре дар кора занг зане, ҳама вақт дар тамос бошем, мо 24 соат шумо дар ҷавоб метиҳем. Кадом агар вақт надошта бошем, пас якчанд дақиқа пасаш ҷавоб метиҳем ҳатман. Дар бораи нархҳо, дар бораи даро ҳама вақт гуфтем, намешавад ки норозигии шуморо гирем. Мо ҳама вақт шуморо ризо мекунем ба даро, мақсад ба нархҳое ки мақсад шумо ҳамон хирсандона дар харидорӣ кунед. Ва ба номерои гуҷоӣ боша гап занед ки мо муҳоҷирем, шумо дар мо мақсад скидкаҳои дига хеле дорем, ба хотири мақсад камтарак ба ғарибӣ кору фаъолият кардан қинда. Дар масъалаи чӣ нархҳое ки ҳозир гуфтем, ҳама вақт вақти ҳамин видео тамошо карда, кадоме дар ки дар ба мо аксиҳо дорем. Ҳар моҳ ё якчанд қапас якта дар як подписчик мо туҳфа мекунем. Ё ки нархҳомоно фақат мо дига дар YouTube иваз намекунем. Ҳама вақт касе ки ҳамин видео тамошо мекунад, дар Инстаграми мо дуромада подписатсия кунад. Олами дарҳояй. Ина Инстаграма ман мемонам, дуромада там бине. Олами дарҳо. Ина. Не олами дарҳои Инстаграми мояй. Абиззат ина мақсад дуромада подписатсия кунед. Дар масъалаи нархҳо кадом чизе намефаҳмед, дар Инстаграм дуромада тамошо кунед. Ман барои шумо осон кардагем.
ҳам бисёр дар рӯи нархошам гузоштагем, маълумотам дар бораашон додагем. боқӣ дар паноҳи худо бошед. саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.